Dushanbe Production. Талолаи озоди ма паррандаи да қафас бетаи ҷона мерам гуфта будам ману кас дили ма ошиқай ошиқ ба як кас ранги ту дил наметам дар як касу нокас ту бул ҳавас будаи дер фаҳмидам мера баъди ошиқат шидам баъд мегӯй ту мара ки дӯстам намедорӣ ба хата дори ту алвидо мегӯм ёрам худу хур шави ту нарасидӣ ба қадрам ишқи мара хор кадӣ миёни дӯсту душман сари мара хам кадӣ кошки мазади як тир да дили ошиқам намекардӣ хиёнат ёри noloyiqam та мегуфтӣ ту ҳастам накатид мемонам мегуфтӣ ҳеҷ кара да ҷои ту намемонам чӣ бае кора кадӣ ҷони ма ҳайронам ғам дорам да дилам ба ғамат саргардонам осон нест фаромӯш шуданам мушкил аст фаромӯш карданам дунё будӣ дунёи дилҳом будӣ рафтӣ зи ман бигӯ куҷо шудӣ осон нест фаромӯш шуданат мушкил аст фаромӯш карданат дунё будӣ дунёи дилҳом будӣ рафтӣ зи ман бигӯ куҷо шудӣ тай компоту шоколадам бо мазза будӣ та месодӣ да барам хушбахтӣ ман медидӣ намерафтӣ агар ман мешидам хушбахт хидмаву вақт медидам кати да болои тахт на ки афсӯс ҳамаи орзуҳом барбод рафт ёреро дӯст медоштам дилма шикастау рафт мебинам шаузи дилам гум мезана натури ӯ сангдилай бореза намезана ситораи осмонӣ камтар поёнтар фуро зиқ наша меганам зиқ наша мегам биро чӣ хел зиқ нашавам ма ӯро дӯст медоштам ӯ дӯстам намедошта ира ман надонистам айби тақдир нагӯ ӯ гуноҳ надорад тақдир да дасти сумнасира ҳама медонад та худат бул ҳаваси гунагор накӯ ҳар каса ай ма ҳечи нарасида ёрам намераса осон нест фаромӯш шуданат мушкил аст фаромӯш карданат дунё будӣ дунёи дилҳом будӣ рафтӣ